Ҳозир духтура фарёд мекунам, ҳама чиза мефаҳмонад. Барои 5 секунд роҳати худ ояндаи худро насозед. Дурӯғ гуфта ҳалол менависад, шумо мусулмонро бихарад. Аз сабаби ҳомиладорӣ ёки аз ягон сабаби дигар ӯ беморро мо наметавонем ба хона ҷавоб диҳем. Колбасари идеал ҳалол и бывший сарисина и подделка. Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад. Марҳамат, ба WhatsApp авиакассаи Шаноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дар шаҳри Москва, метро Люблино барои муҳоҷирон Эл клиника кушода шуд. Рафтем. Якҷоя мебинем. Салому алайкум. Салому алайкум. Ассалому алайкум. Мефаҳмонед, ки шумо дар ин клиника чӣ духтуро доред ва чӣ беморро табобат мекунед? Ҳозир духтура фарёд мекунам, ҳама чиза мефаҳмонад. Хоб, опаҷон. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед ба клиникаи мо. Доктор ҷон, мефаҳмонед, ки дар ин клиникаи худтон чанд намуд беморро шумо табобат мекунед? Марҳамат, гузаред, мавзӯъ дар шумо мефаҳмонам, нишон медиҳем. Хоб, айни ҳол дар клиникаи мо табиб невропатолог, уролог, гинеколог, табиби амрози занона, чунон гинеколог гуфтем, доктори пӯст ва доктори дандон фаъолият мекунем. Айни ҳол клиникаи мо якчанд ҳуҷра дорад, ҳама ҳуҷраи нишон медиҳем, дар кадом ҳуҷра кадом намуди корҳо мегузарад, ба шумо фаҳмонда медиҳем. Саломат бошед. Мерем, ҷой мебинем. Марҳамат, процедурни медароем. Ба ин сар кунем. Ҳуҷраи доругузаронӣ. Яъне ки беморое ки намебиёянд, аллакай шумо дору Бале, бале, дору мегузаронем. Агар ягон сӯзан дору, ягон тоҷики тафигем чак-чак агар дар кор бошад, капельница мемонем. Капель мемонем. Бале, бале, капельница мемонем, тамоми намуди анализҳоро дар инҷа мегирем. Ҳама шароит барои ихтом ҳастанд, масалан, дору капела. Ҳама дору капела дорем, фақат мебиён, ташхис мекунем, ирӯзаша мемонем. Агар ки хоҳад, ки оянда, мисол, пурра омада табобат гирад, бояд дар инҷа табобат мекунем шумо. Фаҳмо, беҳтарин. Хоб, баъд бисёртар айни ҳол дар мо беморон ҷавонон муроҷиат мекунанд, бисёртар шикоят аз камтар бераҳвогӣ доранд, алоқаи ҷинсӣ бо одами ношинос беҳад бисёрам. Айни ҳол дар мо бисёрам бемории алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, шикоят бисёр омадага айни ҳол дар байни ваё. Аз ҳама оддӣ гирем, гонорея доранд, табобат осон мегузарад, вале бачаҳое буданд, ки спид қатъиам омаданд, гепатито қатъиам омаданд. Ин беморо шӯхӣ нест, табобати дуру дароз дорад, баъзеаш ба ҳолатҳои душвор оварда мерасонад. Аз ҳамин лиҳоз ба бачаҳое, ки тамошо мекунанд, мерасонем, ки барои 5 секунд роҳати худ ояндаи худро насозонанд. Бале, бале, саломат бошед. Дигар ҳуҷра мефаҳмонде, нағз мешавад. Беҳтарин, беҳтарин. Ҳамин тамошобиёне, ки айн замон шуморо беҳтарин, марҳамат, тамошо доранд, бале, бале, ҳамаша фаҳманд, нағзтар. Марҳамат, аз тарафи дасти чап ҳуҷраи кабинети табиби занона, амрози занона. Яъне ки женский. Бале, бале. Ассалому алайкум, шумо нағз, апа? Раҳмат. Хай. Собиқаи чандсола дорам, ташхиси ултрасадо худшон мекунам, беморои занона менависам, печать мекунам, дар кадом ҳолате метиҳам, картаи ҳомиладорӣ мекушоям, то таваллуд кардан беморро мебарам, то таваллуд кардан ёрдам мекунам. Таҳти назорати доктор. Бале, тамоми табобати бемории занона меомад, вале мисол илтиҳоби роҳҳои занона ҳамин духтури мо табобат мекунад. Фаҳмо. Ассалому алайкум, номи ман Майя. Так, собиқаи кориам 15 сол мебошад. Так, тамоми амрозҳои занонае, ки ҳастанд, табобат мекунем: эндометриоз, аденомиоз, так, миома, киста. Так, ҳозир айни ҳол бо беморхонаи калон ҳамкорӣ мекунем. Кистаҳое, ки пеш наметавонистем мо онро ҷарроҳӣ кардан, ҳозир ҷарроҳияш ба роҳ мондагӣ. Также доплерография, скрининг, ҳамаашро худамон карда, картаи барои ҳомиладорӣ мекушоем и спираль мемонем, основной чизе, ки барои занако дар кор. Так, спираль монда, спираль гирифтанамонам, ин услугаҳоям ҳамаш ҳаст монда. Хулоса, ҳама бемориҳои занона. Бемориҳои занона, бале, аниқ кардани ҳомиладорӣ, ултрасадо, ҳамаш метавонанд, ки муроҷиат кунанд. Ягон ҷо намерам, фақат иҷоза, шумо УЗИшам доред, ҳама чиша доред. Тамоми анализҳоям гирифта метавонем: флора, мазок, гармоно, чизое, ки дар кор. Так, барои вирусҳо метавонем ҳамаша гирифта. И также барои установление диагноз мегӯем, барои диагноз мондан. Мисол, агар дигар специалистоям дар кор бошад, хирург, инфекционист, невролог, уролог, агар мисол бемориҳои илтиҳоби гурда мебиёд занакоба, мисол якта гинеколог ҳамаи вая карда наметавонад. Консультация обязательно уролога дар кор мешавад ва нефролога, уролога дар кор мешавад, ки беморхонаи мо ва ҳамаш ҳаст. Ҳамкорӣ карда, якҷоя маслиҳат карда, ҳамаша табобат мекунем. Саломат бошед, апаҷон, шумо да барори кор. Утоқҳои дигарро ба шумо нишон медиҳем, марҳамат, бародарон. Хоб, аз тарафи чап ана утоқи табиби урологи мо. Айни мо дар хонаи мо бисёр ҷавоне ки муроҷиат мекунанд, хоб, асосан бемории варикоцеле доранд, яъне васеъшавии рагҳои моядон. Шумо инҷа ҳамун касалии варикоцеле метавонем мисол ҷарроҳӣ? Бале, ҷарроҳӣ мекунем, ташхис мекунем, ҷарроҳӣ мекунам. Палата дорем бо ҳуҷраи утоқи беморон. Як рӯз ёки як соат, 2 соат чини лозимӣ духтур зери назорати худ мегирад. Ҳолати бемор хуб шуд, ба хона ҷавоб дода мешавад. Бо хоб мекунем? Бале, ҷои хобам дорем. Бисёртар аз тарафи духтури занона ба мо занакҳо муроҷиат мекунанд. Баъзе вақт мешавад, ки хунравӣ дар онҳо бисёр мешавад аз сабаби ҳомиладорӣ ёки аз ягон сабаби дигар. Ӯ беморҳоя мо наметавонем ба хона ҷавоб диҳем, дар ҳамин ҷа мемонем, хунравишонро манъ мекунем. Ҳолатшон хуб шуд, баъд ба хона ҷавоб дода мешавад. Агар беморе ки раҳи дур бошанд, мисол ҷои истода надошта бошанд барои табобат кардан, мо ҷо дорем, мебиям, ба муддати 5 рӯз, 10 рӯз меистанд. Бале, тамоми доруҳоро дорем, мегзаронем, ташхисам мемонем, табобатам мекунем, ба хона ҷавоб дода мешавад. Беҳтарин. Саломат бошед. Дигар ҳуҷраи дигари ана утоқи духтури дандон, стоматология мо. Бале, бале, стоматология. Салом алейкум. Доктор. Иё духтури стоматология? Бале, бале. Доктор, шумо камтар маълумот медидед дар бораи ҳуҷраи стоматология и кабинети стоматология. Дар инҷа удаления, пломба мекунем, лечения мекунем ва дандон мемонем. Фақат дандони сафед, тилло дар Москва нест. Шумо метавонед ки мисол ранги дигар стоматологиё сим монед? Барои дандон. Брекет мегӯяд, брекет мемонем. Пломба, удаления, удаления, пломба ҳамаша мекунем. Хеле фарфора мемонед? Хелеша ҳамаша мекунем. Дандони сафед мегӯянд? Сафед хеле мемонем. Нархош 3000 сар мешавад, 2,5, 3000 сар мешавад. Кандан. Хеле гуфти шумо, нархаш ай дигаро фарқ мекунад, арзони, қимати? Ай дигар клиникаҳо фарқ мекунад, 50% скидка айда. Он скидка қати гап задистем, ки мисол ҳамун 3000 примерно сар мешавад ва касала ба дидан дар кор, дидан ба нархоша бо гап мезанем. Рости гап, ай дигар стоматолого и корхонаи ё хеле арзонтар. Ҳам арзонтар, ҳам шароитшон нағз. Баъд гуфтанам, оно ҳастанд, масалан, муҳоҷироне ки забони русиро намедонанд. Духтурои мо ҳамаш тоҷик? Тоҷико. Чанд нафарам? Иҷа бисёр, қариб 15 нафар коргар. Нафар, занона, мардона, зубной ҳамаш тоҷик. Ҳама духтуро ҳастанд. Камтар дар бораи ози инҷа чӣ мондагем, ҳамуна камтар маълумот диҳем. Бисёр бачаҳо омодаистанд, касал шидаанд. Дар бораи адреналин, кока-кола, мисол чипси, молтон, ё ҳама зарар. И колбаса идеал. И дар бораи чӣ зарар дорад? И зарар дорад. Ҳозир ҳамеша гуфтаним, колбасари идеал ҳалал и бывший сарисина и подделка барои мусулмоно фурӯхта, барои мусулмоно фурӯхтаистанд, лекин и свинина, и говӣ нест. Хуб дорад. Хуб дорад, фаҳмидед? И лекин мусулмони нависагия, лекин дурӯғ, и подделка. Доктор, шумо аз куҷо фаҳмидед? И бисёр одамо аз шиносо ҳастанд, ки дар онҷо кор мекунанд. Ҳамоё гуфтанд, ки и русоя дурӯғ гуфта ҳалал менависа, шо мусулмоно бихарад, лекин на самом деле и саресино русо тайёр мекунанд. Ака, дар бораи энергетик камтар маълумот доданем, ки энергетик бисёр касало ёшо омодаиста. Амо 18 то ами 30 сола ёшо бисёр омодаиста. Касали дил бисёр. Касали дил бисёр, фишорбаландӣ, тапиши дил, мисол, ай 60 то 80 бошад, ҳаминро бихӯрад, тапиши дил 200, 250, 300 мешавад, чор баробар зиёд мешавад. Фишор дила зарар дорад. Кока-кола чи? Кока-кола и барои чи? Дар ҳар хел химикат аст и газировкаш бисёр, газ бисёр дорад, барои ҳамон желудка зарар дорад, желудка, ҷигарда зарар дорад. Ина мумкин нест. Гастрит, язва айсол ҳами чи нест. Ролтон чи? Ролтон ина бачаҳои мо дар Тоҷикистон ролтона бисёр мехӯранд, ҳамин кӯдакҳо. Ясм мега, ота ясм та мега, я ролтон. Ман рости гап доктор чанд бор дидам, қоқ мехӯранд, об андохта. Об. Лекин ина асал об қати чи када бихӯранд, лекин оз қоқати хӯрдеса, айсо ҳавай бисёр кӯдакҳо чӣ мешавад, дар дилашон кирм пайдо мешавад. Кирм пайдо мешавад, кирм мешавад, шикамашон дар мекунад, запор метиҳад. Ҳар хел касалӣ ҳами ЖКХ пайдо мешавад. Чипси Лейс ин бренда, международный бренда, Лейс ҳама медонад, ҳама шумоям хӯрдаги, ҳама хӯрда. Лекин ҳаминҷа составша бихонед, ям мо жири руғани хук дорад. И барои мусулмонҳо мумкин нест. И ҳамаша мумкин нест. Идеал ҳамаша подделка, ҳамаш ҳаром. Бисёр дар видео бисёр нишон дод, ки дӯстони азиз, муҳоҷирои мо, мардуми шарафманди Тоҷикистон, муҳоҷиро ки дар шаҳри Москва кор ва фаъолият мекунед, ҳамеро бо диққат тамошо кунед. Идеал навиштаги нахаред. Ҳаме дуруст нест барои мусулмонҳо руғани хук дошта. Ина ман нафаҳмидам, доктор гуфт. И чанд намуд мешавад, фақат ҳамон идеалаш идеалаш мумкин нест. Мисол эко пеко ваёш ҳаста, единственно идеал мумкин нест, ҳамеро нахарад. Бо шумо фикр накунед, ки мо заводи ҳамеро пас дастем, фақат ҳамон чизе ки дар ҳамин идеалаш равғани хуб дошта барои мо мусулмон. Ҳамон бародаре ки дар ҳамин фабрика мекард, ки фирма, фабрика, фирма кор мекарданд, доктор гап заданд, ки доктор ё мисол ҳалол нестанд. Бале. Саломат бошед. Бале, раҳмат, саломат бошед. Як ҷон сипос. Саломат. Мераем утоқи хобро ман аз шумо нишон медиҳем барои беморон. Ҷои хоби беморон. Бо силоҳи рус, марҳамат. Женский зубной ҷои хоб. Ҳатман. Марҳамат, бигуфт чӣ гуфтем, беморо ки айраҳи дуранд, мисол ҷои исту надоранд, метавонанд биён дар инҷа табобат гиранд, хоб раванд, табобатшонро пурра буд карда, баъд ба хона ҷавоб шаванд. Бе ягон камбудӣ. Аввал рӯзона набошад, бисёр вақт мешавад, ки ҷо барои сӯзандору мондан, яъне капельница мондан намешавад. Иҷара утоқи занона кардагем, уҷара утоқи мардона кардагем. Иҷара занона? Бале, уҷара мардона кардем, вақте ки мисол бемор надорем. Хоб, ана барои мисодан ҳама шароит кардаган, мисол ҳамон таҳоратхона ҳаст, телевизор ҳаст, холодильник, мисол алоҳида кухни, ошхона барои беморо. Ана мисол барои зиштани китобҳо ҳам ҳаст, метавонанд биён бишинанд. Тӯли чанд рӯзе ки ҳамҷо хоб мераванд? Бале, бале, чанд рӯз ки табобат мегиранд, бе ягон камбудӣ. Ягон проблема нест. Ягон проблема нест. Барои табобат дар мо ягон ҳуҷҷат ҳам лозим нест. Докторҷон, боз камтар маълумоти дига медодем, ки ҳамин суроғро шумо худтон гап мезадед? Пурраша шумо фаҳмонед, масалан баъзе. Бале, айни ҳол дар метро Люблино қарор дорем, кӯчаи Краснодонская 23 корпус 1, аз метро сеюм выходи метро Люблино то пеши мо омадан се светофор. Се светофор. Бале, пиёда 10-15 дури дур, а так 10 дақиқада пиёда ба ҳазор омада мерасем. Як хоҳиши дига дорем, докторҷон. Ҳамон ҷое ки ваяку табобат мекунед, масалан, кадом беморора як бор дига муаррифӣ кунед, гап задем, нақстар мешавад? Тамоми намуди бемориҳои урологӣ. Урологӣ? Бале. Як. Хунукзадагӣ, роҳҳои пешоб, пешоба қабида наметавонанд, мисол алоқаи ҷинсӣ мардонагӣ силсилагӣ ё ки беморие ки бораи алоқаи ҷинсӣ гирифтаган. Хоришак, сӯзок, хоришак, сӯзок, простатит. Простатит. Бале, аз тарафи бемории занона, ана зану марде ки мисол фарзанддор нестанд, барои фарзанддор мекунанд, бале. Мард мебиёд дар урологон табобат мегирад, ана оилашон бошад дар гинеколог. Бале, тамоми ташхисҳоро мегзаронанд, узви мегзаранд, сабаби бенаслишонро аниқ мекунанд, табобат карда метавонанд иншаалло ки. Хоб, тамоми намуди беморӣ аз тарафи занона табобат карда мешавад. Баъд терапевт дорем, бемории дарди меъда, ҷигар, талха, роҳҳои ҳозима мақсад. Терапевт, бале. Бемории пӯст дорем, тамоми ярҳое ки дар тана ҳаст, метавонанд дили пур хати омода муроҷиат кунанд. Баъд тамоми проблема бо дандон. Зубной. Зубной, бале. Ҳатман. Ҳарчанд поликлиника хеле майда кам боша, лекин тамоми намуди беморонро табобат мекунад. Ҳатман биёед. Бале, саломат. Саломат бошед. Мо шуморо интизорем, дӯстони азиз.